санаи 21 март соати 21:47 ва санаи 23 март соати 1:07 ба вақти маҳаллӣ дар қаламрови ҷумҳурии Тоҷикистон заминларза ба қайд гирифта шуд. Маркази заминларза дар километри 132 самти шимолу шарқии шаҳри Душанбе ва дар километри 50 сатҳи шимолу ғарбии минтақаи Рашт дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон дар умқи 11 километр ҷойгир буд. Санаи 24 март аз ҷониби гурӯҳҳои кории Комиссияи кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар диҳаҳои Палдорак, Ярм ва Пакшифи ҷамоати деҳоти Лангари ноҳияи кӯҳистони Мастчо 144 манзили истиқоматӣ аз санҷиш гузаронида шуд. Зимни он маълум гардид, ки ҳудуди деҳаи Палдорак 75 хона зарар дида, аз он 2 хона пурра ва 20 хона қисман осеб дидааст. ҳамзамон дар ҳудуди деҳаи Ярм 18 хонаи истиқоматӣ аз назар гузаронида шуд. маълум гардид, ки аз шумораи умумии онҳо 6 хонаи истиқоматӣ қисман вайрон шуда, дар деҳаи Пакшиф бар асари заминларза 49 хона осеб дидааст.